қариб ки ҳамаи шумо дар бораи криптовалюта, P2P арбитраж, биткоин фаҳмидагин. Некем бисёриётон намедонед ки криптовалюта чие ва чӣ хел пайдо шудагиай. Мақсади асосии криптовалюта чие? Бисёриётон дар блогеро аллакай блогерои тоҷико бисёриёшон заниматсия кардестанд P2P арбитраж, криптовалюта, нав ҳамин чизро заниматсия кардестанд. Мо аллакай қариб 1-2 сол мешавад ки заниматсия мекардем, курс дорем, шогирдоро ёд медодем ва нав дар Тоҷикистон блогеро уже дигар одамои популярни кор кардестанд. Ва ин хубе. Барои чӣ? Барои ки халқ бисёр мефаҳмад криптовалютаро. Уже бисёри одамо дар ҳамин темо сар кор мегиранд. Лекин бисёриё намедонанд криптовалюта чие. Ва мо дар ҳамин видео мефаҳмонем айни ҳол дар бораи криптовалюта. Полни чӣ буданаш, чӣ хел пайдо шудагиай криптовалюта, ба кадом мақсад пайдо шудагиай криптовалюта. Ва ҳамаша мефаҳмонем барои ки дар Тоҷикистон ҳол ягон видео нест ба тоҷикӣ ки дар бораи криптовалюта полни маълумот додагӣ бошад. Салом алейкум, хуш омадед ба канали Business G. Биёем аввал дар бораи чӣ будани криптовалюта гап мезанем. Криптовалюта чие? Криптовалюта гуфта ин худаш як тангаи электронӣ мебошад ки ба воситаи яъне технологияи блокчейн кор мекунад. Ва криптовалюта гуфта маънои крипта ин худаш рамзгузорӣ кардан. 3 январи соли 2009 якмин блокчейни кушода сохта шудагӣ буд ки аз тарафи Сатоши Накамото. Ин блокчейн ҳама медонад биткоин буд. Ва мақсади сохтани биткоин дар чӣ буд? Сатоши Накамото худаш мегӯяд ки аки номаълум аз Сатоши Накамото кӣ буд ва як одама ё ки як группаи одамое ки номи Сатоши Накамото мондаганд. Вай мега публикovat мекунад статья ки аснои мақсади биткоин яъне барҳам додани монополияи пулай. Яъне ки ҳозир подробно ҳамаша мефаҳмонем ки чӣ хел монополияи пул, и чие ва чӣ хел ӯ мехост ки ба воситаи криптовалюта барҳам битиҳад. Гуфтем ки соли 2009 ҳама одамо мегӯянд ки аснои криптовалюта аз соли 2009 сар шудагиай. Бале и соли 2009 яъне ки дар тамоми ҷаҳон паҳн шуд. Не ки пеша ирам буд солҳои асли яъне 20 буд дар бораи криптовалюта. Уже давлатҳои Австрия, Европа бисёртар дар оиди криптовалюта, учёт криптовалюта набуд. Некем дар бораи эмиссияи ҳамин барҳам додани монополияи пул гап мерафт. Ва ҳамин Сатоши Накамото бисёртар аз ҳамин истифода бурда якмин криптовалютаро сохт ки биткоин буд. Ва нигоҳ кунед, гуфтем ки соли 1970 яке аз экономистои Австрия, давлати Австрия буд, бале дар китоби худаш яъне частни денги, номаш Фридрих фон Хайек, бале философияи китоби Фридрих фон Хайек ам хеле буд. Допустим, мо дар як хона шидагем, якчанд одам ё ки қатъи шумо одамое ки оз видеоро тамошо дорем, мо ҳисоб мекунем ки допустим пули мо допустим усталай, ё ки мо ҳисоб мекунем ки допустим ягон пул барои мора мисол чӣ мегирем дискай, допустим диское ки мо дорем ё ки флешкарта барои мо пулай. Ва ҳамира мо метавонем дар дохили як давлат, дар дохили як мисол як шаҳр барои ҳамаи одамои ҳамҷара чӣ қарор бигирем, мисол пул. Мо мегӯем ки ҳамин чиз пулай. Ва мо метавонем ба воситаи ҳамон мисол флешкарта ё ки ба воситаи устал мерем харид мекунем. Мисол чизе мехарем дар ивазаш пул нева ба монанди солҳои пеш боз мегӯем дар бораш, пул нева дар ҷош яъне ки устала метиҳем, ҳамон чиза мехарем. Барои чӣ? Барои ки мо ва шумо ҳамин хел қарор додагем ки барои мо ҳамин устал допустим пулай, пули ки мо истифода мебарем. Ва анами идея буд ки Сатоши Накамото баъди яъне ки 39 сол қариб гузаштан биткоинро интихоб кард. Яъне ихтироъ кард биткоинро, сохт ба воситаи блокчейнҳо. Ва солҳои пеш агар нигоҳ кунем, пула, монополияи пул чӣ хел буд? Мисол аз тарафи феодал сохта мешуд ё ки аз тарафи шоҳ мисол мегирифт тангоҳо суратҳои хуча дар танаи тангоҳо мезаданд, тангоҳои тилло ва нақарони дигар. Ва ҳамира одамо истифода мебурданд. Аммо боша мисол мо қад шумо интихоб кардем ки устал барои мо пулай. Ва дигар одамое ки ҳамин чиза мебинанд, мисол устал барои устал барои пул нестай. Не ки барои мо устал пулай, барои ки мо қад шумо ҳам хеле қарор қабул кардем ки барои мо устал пулай. Аз ҳамин ҳисоб биткоин ҳам ҳозир ҳичи нестай. Бигирем просто як аснои як блокчейн қатъи соз кардагиай биткоин, яъне рамзгузорӣ кардагиай ва биткоин пайдо шудагиай. Ай хел бигирем биткоин худаш ҳичи нестай, не ки одамое ки истифода мебаранд аллакай биткоина ва ё ранги устал вора хучонда пул қабул кардагианд. Ва ба ҳамин восита ва ё метавонанд ки ба воситаи биткоин чӣ хеле ки мебинем аллакай дар бисёри давлатҳои ҷаҳон
ба биткоин уже харид мекунанд. Метавонанд дар Дубай хона мехаранд, мошин мехаранд ё ки дигар монетҳое ҳастанд, ки мисол истифода мебаранд ҳамчун валюта. Ва дар бораи биткоин дар мавзӯи дигар мегӯем, ки барои агар рӯз мо дар бораи биткоин нақл кунем, слишком видео дарози бад мешавад. Барои он қадар видеои дигар насиб бошад дар бораи биткоин нақл мекунем. Чӣ будани биткоин ва ҳама тарафа, чӣ хел нархи биткоин буланд меравад, чӣ хел паст мешавад, ҳамаша мефаҳмонем. Ва гуфтем, ки Фридрих фон Хайек ҳам хел статья нависта буд ё китоб нависта буд ва идеяшам хел пешниҳод карда буд ва ҳамагӣ баъд аз 39 сол пас биткоинро интихоб карданд, то есть ихтироъ карданд, ки барои айбайн бурдани монополияи пул. Ҳозир бошад дамо чӣ хел ҳозир дамо давлатҳо хучоб пул мебуроранд ё ки банки марказӣ метавонад ки пула бурора тамом. Идея меом хел буд, ки ҳар як одам метавонад ки пул бурора ва биткоина ҳама метавонад ихтироъ кунад ба воситаи майнинг кардан, метавонистанд ки то есть бахчона бубуроранд ва истифода баранд. Технологияи блокчейн чия? И блокчейн худаш як ҳалқаҳои ҳастанд, ки ба воситаи блокҳо сохтагиам ва ҳар яктаро рамзгузорӣ кардагиам дар якчанд серверо, дар якчанд компютеро нигоҳ дошта мешаванд. Ва хубии блокчейн дар чия? Нигоҳ кунед. Хубиш дар чия, ки агар киёзи допустим пулое, ки гуфтем, ки частни пулое, ки як давлат ё ки то есть пуле, ки мо дорем истифода мебарад банкҳода, и ай тараф як организация бароварда мешавад, ай тарафи банк ва ҳамора галавари банки дора мекунад. Биткоин боша, криптовалюта боша, ин як намуди ҳаст, ки децентрализование. Децентрализование чия, ки вая шумо худтон идора мекунед, ҳеҷ кана нест. Допустим агар ки ягон чишида ками ширкат дар мисол ҳамон брокерии ки шумо кор мекунед, криптобирҷаҳо, шумо метавонед любое время пултонро онҷа бубуроред. А банк ихтилои киёз агар ки ягон банкҳо мисол пули мо агар ки ягон чӣ шавад, идай бох метавонад ки ё ки брокерии саҳмие ки истифода мебаранд, аксия мехаранд, криптовалюта мехаранд, ва онам децентрализований нестанд, ва централизованиянд. Ва дар онҷа брокера ягон мисол созандаам брокер истифода мебарад, ки ба монанди SP 500, Уоррен Баффет ва ё ширкатҳои хучона доранд ва ё хучон сар яъне ки амро управлят мекунанд. Агар ки бигӯянд, ки мисол мебинанд, ки слишком одамо бисёр фурӯхтастанд аксияи шумо, ва ё мегӯяд, ки маҳкам мекунанд брокера ва ягон кас пулша ҷо бароварда наметавонад. Дар криптовалюта боша хеле нест. Дар криптовалюта ҳар як одаме, ки истифода мебарад криптовалютаро, ва дилхоҳ вақта метавонад криптовалютаашо бифурӯшад. Ай ҳамин сабаб хубии криптовалюта ҳамин ки мисол шумо любое время метавонед криптовалютатонро бифурӯшед, яъне ки ба воситаи технологияи блокчейн. И ҳамаш чӣ мегӯям, сурат мегирад ҳамин процесс. Ва технологияи блокчейн чӣ хеле, ки ҳар як ҳалқое ки ҳаст, якчанд допустим блокҳои бурда, ҳамаи блокҳошон ҳар якташ рамзгузорӣ кардагиай ва рамзгузориам ё яктарафаи. Мисол агар ки шумо допустим биткоин доред дар шотон, дар компютери шумо нигоҳ дошта мешавад ва ҳамин допустим миллион компютери ки дар ҷаҳони биткоин ҳамин сар кор мегирад криптовалюта қатӣ, дар ҳар як таъмиёт даниёи ҳамин чизои шумо ҳастай. Не ки ваё ба мақсади не ки ваё снимат карда битонанд биткоини шуморо, не. Ваё метавонанд транзаксияро бибинанд. Агар ки шумо дар дигар кас партофтен, уже дар ҳама серверҳо ҳастай, ки мисол пул дар дигар кас рафт. Нигоҳ кунед, агар дар банк мисол ваё чӣ хеле мегӯям, ки як компютер ё ки якчанд ҳамун як офисион ҳамунҷа управлят мекунад. А криптовалютаро вес ҷаҳон тамоми одамое ки истифода мебаранд кор мекунанд, тамоми ҳамин системаи майнингои компютерҳо, ҳама ҳамино управлят мекунад, яъне ки ба воситаи ҳама ҳамино сурат мегирад транзаксияи криптовалюта. Допустим агар киёзи шоти банкиро бигирем, мисол дар шоти мо банк дар сум дорем. Идай бох агар ягон чӣ шава дар шот менависанд, ки аз сабаби техникӣ, мисол айни ҳол дар банк ягон технический ремонт рафтаистай, шумо метавонед ягон соат пас битуред дохили барнома. Ва ягон соат пас мебинед, шумо дар уже неприят намешавад. Не ки агар ки ягон чӣ шава дар банк ё ки дар барномашон ягон забой шава, шумо метавонед битуред бибинед, ки дар шоти мо вообще сум нестай. Ва дар шумо как бы неприят намешавад. А дар системаи криптовалюта чӣ хеле, агар ки бигӯем, ки криптовалютаро ба монанди банк мисол чӣ хеле гуфтем як система дорад, а криптовалюта тамоми компютерҳое ки истифода мешаванд. Агар ки ая сервис удалит кардан ҳамун чиза, мисол дар дигар сервисҳо ҳастай, вай ба воситаи ба монанди одамое ки P2P кор мекунанд, уже мефаҳманд P2P чӣ хеле сурат мегирад. Мисол P2P гуфтам маънош худаш яъне parent to parent ё ки person to person, ая одам ба одами дигар. Мисол ҳамин системаи блокчейн ҳамин хел сурат мегирад. Ая одам шумо дар одами дигар перевод мекунед, ая ҳар источникҳо, ҳар ҷои ҳар компютеро мисол кам-кам информация мегира ва ҳамун сервис дар тамоми ҷаҳон
ва ҳами криптовалюта биткоин мисол чишам ба ҳами питупи шабоҳат дора, мисол монандии бисёр дора. вақте чӣ хеле гуфтем ки агар ки мисол як сервиси як компютер мисол вайрон шуд ё ки кор накард, дар дигар сервисҳо ҳасташ, шумо метавонед ки дигар компютер гиред ё ки дигар ҷо истифодаш баред. ва криптовалютаро дар ҳамон ҳолати мисол полни метавонанд манъ кунанд ки то есть нест кунанд ки дар тамоми ҷаҳон светҳоро бикушанд электростансиё ки дигар дар ягон ҷаҳон свет набошад, ҳамон ҳолата полностью криптовалюта нест мешавад. дар ҳолате ки дигар свет набошад дар ҷаҳон, не ки фикр кунед ки дар асри 21 свет набошад уже невозможно зиндагӣ кардан. ҳамин сабаб технологияи блокчейн ҳам хеле кардагие ки слишком ҳар як блокаш ҳам хеле ҳастае ки мисол як кас дар тарои кардӣ обратно уже вай рамзгузорие ки дошта, кодое ки дошта уже дар дигар одам рафт, дигар хел мешавад. Одаме ки мисол мехоҳад ки уже чӣ мегӯям зом кунад, уже наметавонад, барои ки кодаш уже ҳалли шид, дигар одам нарафт уже чиз. Валютаро ки месозад, ки метавонад криптовалюта бисозад. Криптовалютаро ҳамаи одамо метавонанд бисозанд ва ҳама криптовалютаҳои популяр дар ҷаҳон и биткоин якм криптовалюта дар ҷаҳон. Баъдан Ethereum, Binance, бисёрам криптовалюта. Binance BNB хубтараш бигем, барои ки Binance як ширкати ҳастае ки криптовалютааш BNB ай. Одамое ки уже криптовалюта кор мекунанд, аллакай Binance бисёриятон медонед чия ва монетааш BNB ай. Барои ин қадар криптовалюта ҳар яке мо метавонем сохта. баъди вақти баромадани биткоин уже бисёриҳо баъд сар кардан криптовалютаи худшон сохта. Допустим ман агар ки хоҳам криптовалюта бисозам, ман метавонам криптовалютаи худам бисозам. Мисол BusinessDG коин. Коини маънои тангаро дорад ай забони англисӣ. бисёр аз схемаҳои мошенникӣ дар криптовалюта ҳастанд, криптовалютаи реалӣ бо ҳастанд криптовалютае ки барои ягон сбори сум ҷамъ мешавад ва ҳам хел нест мешавад. шумо хубтар шавал бифаҳмед, изучат кунед кадом криптовалютаро бихарем, чӣ хел кунем, дар кадом основанӣ сохтагӣ ай. ҳамаи амёро бихонем, изучат кунем, баъдан сар кунем ба кори криптовалюта. Ва саволи дигаре ки рӯз гуфтем дар видео мебинем, и кадом намудҳои криптовалюта ҳастанд. Бисёри одамо намефаҳманд. Чиро намефаҳманд? Чизи асосиро ки ваё хиёл мекунанд ҳама криптовалютаҳо як хел. Не, ҳама криптовалютаҳо як хел нестанд. Ҳастанд голубые фишки. Допустим биткоин, Ethereum. Аввал то қадари фишкаҳои кабуд фақат биткоин дохил мешид. Не ки ҳозир уже якчанд криптовалютаҳо дар ҷамъа. Допустим аз рӯи худам метавонам добавить кунам Ethereum-ро добавить кунам ба ғайри биткоин. Метавонам BNB-ро добавить кунам. Метавонам гуфта Ripple дар ҳамаи фишкаҳои кабуд дохил мешаванд. ва дуюм намуди криптовалютаҳое ки ҳастанд и алткоинҳо. Алткоин гуфта и алтернативни тангаҳои алтернативиам. Ки дар ин тангаҳо чӣ дохил мешавад? Matic, Cardano, DOT, Polygon, Solana. Мисол бисёран криптовалюта. Агар ҳозир ҳар яктаро номбар кунем, криптовалютаҳо қариб ки уже даҳҳо ҳазор намуд криптовалюта ва ҳар якташ аз рӯи сохта, аз рӯи чишон фарқ мекунад аз якдигар. сеюм намуди криптовалютаҳо и стейблкоинҳо, яъне ки стабилни монетое ки стабилни меистанд. Допустим иловара ба ягон валюта ягон давлат ё ки ба ягон чӣ бигем ба ягон монети дигар чӣ мекунанд? Сравнид мекунанд. Допустим доллари Америка мегирем, доллари Америка $1 я USDT, я стейблкоин и USDT. Одамое ки кор мекунанд лакай медонанд USDT чие. USDT стейблкоин мегӯянд бо ҳастаи BUSDT ҳастаи ин монети BNB хичаишам. Бо ҳастаи BUSDD ҳастаи USD ҳастаи под якчанд стейблкоинҳо ҳастаи. Қариб ҳар як криптовалютае ки уже блокчейни хича дорад ва ё аллакай монетаи хичон сохтагианд. Стейблкоинҳошон точнее. Ва ин стейблкоин уже дигар чизай. Гуфтем ки ҳастаи фишкаҳои кабуд, ҳастаи алткоин, ҳастаи стейблкоин. бо ҳастаи GameFi чие? И гамма, яъне игри. Русти англисӣ ма қасоз нест, аҳамият натиҳем. Просто чизе ки ҳастаи ҳамро мегӯм. Яъне ки бозиҳо монетое ки ай бозӣ сохтагианд. Мисол шумо допустим программистен я бозӣ соз мекунед ва ҳамон бозитона монетча мебарем, барои ки дар бирҷа шумо сум ҷамъ кунед аз ҳисоби ҳамон бозӣ ва финансировать кунанд одамо дар шумо аввал монетча мебарем, ҳамин восита сум ҷамъ мекунед, баъдан бозитона соз мекунед ва пешниҳоди одамо мекунед. Ҳозир хеле ки шумо бигем бирен аз банк сум қарз кунед, мақсади хеле намекунанд. Ҳозир одамо уже технологияи блокчейн қати кор мекунанд, барои ки мисол як чиз дар финансирование дар сум дар коршон шавад, мисол идеяшона пешниҳод мекунанд, white list шона пешниҳод мекунанд дар одамо, мисол
инвесторон мебинам, допустим, мо одамое ки криптовалюта заниматься мекунем, мисол мебинем ки Монет биромад номи бозӣ, допустим, мегирем футбол. Просто бозӣ мекунад, футбол мебурад, номи тангаша фут менависа, просто ёки бол, тангаи бол. Мисол ҳамун тангаро ман мебинем, мисол футбол. Ман футболро мефаҳмам, мисол допустим, ман футболро мефаҳмам, ман мебирам мебинем, мисол чӣ идеяо дорад, чӣ мекунад, чӣ соз мекунад, кадом ширкатҳо қад мисол кор кардани, кадом компанияҳо қад. Вақте ки идеяи ҳамаи бозӣ дар ман маъқул мешавад, ман медарам мисол допустим мегирам $10,000 вложить мекунам. Хеле агар $100,000 вложить кунам, уже вам қасуми мекунад ки вес компанияшда мисол метавонад ки уже офис кушояд ва ё бозишон асос кунад, программистошона барномашон асос кунад, ҳама тарафа сумшон дар ваё мерасад ва тангоям ё мебурянд уже гуфтем ки GMF ёки GMF уже тангое ки бозиёдан ва нози ҳазорон намуди тангои ҳастанд ки мисол бозиёдан ба ғайри ҳастанд. NFT тангои NFT проектҳое ки NFT мекунанд, коллексияое ки уже нози мебинем Louis Vuitton уже NFT коллексияи хича дорад. Уже мебинем Хасбик NFT коллексияи хича дорад. Якчанд одамои знаменити Доналд Трамп коллексияи NFT хича дорад. Бисёри ширкатҳои ҷаҳонӣ ба монанди Adidas, Nike, хеле бисёри ширкатҳои коллексияи хичона доранд ва бисёри мисол знаменитиё ҳофизо чизо ва ё метавонанд да блокчейн байдои хичона, шеърҳои хичона бикунанд, как NFT коллексия бифурӯшанд. Ва ишам отдельна тема мешавад уже дар криптовалюта. Нигоҳ кунед ки дар як криптовалюта бисёриҳо хиёл мекунанд ки криптовалюта ҳамаи меёро дар бар мегирад. То есть криптовалюта ҳама як намуда не ё якчанд намуда ба ғайри бо ҳастаи бо ферминго, мисол фирмое ҳастаи ки хоҷагидорӣ кор мекунанд, мисол ваёрам ба воситаи блокчейн кор мекунанд. Бо ҳастаи дигар корхонаое ки мисол ба воситаи NFT мисол платформао ё ки Web3 дизайнно ҳастаи ки ба воситаи ҳамин кор мекунанд, ё ки нейросетози биромадаги ал мегӯянд дар криптовалюта и нейросет мисол умни бото ҳастанд, умни программое ки мисол ҳозир дигар дар шумо дар кор намешавад барнома соз кунед ва ё чун менависем барномаи дар шумо маъқула, менависанд, тайёр мекунанд, барномаро дар шумо пешниҳод мекунанд. Ё ки шумо статья навистанӣ мешинед дар бораи ягон чиз, просто медоред дар умни аму барнома менависен, пешниҳод мекунед, мо данам хеле статья дар кор ва без сум ба ягон чиз дар шумо дар муддати 10 дақиқа статьяи тайёра пешниҳод мекунад ки аз статьяро навистан хато медонед ки минимум 1 моҳ дар кор барои статьяи соз ва дар 1-2 дақиқа соз мекунад статьятона. Ва ин буд маълумоти мухтасар дар бораи криптовалюта, дар бораи чӣ гуна сохтани криптовалюта, якҷо пайдо шудани криптовалюта, кадом мақсад қати криптовалюта пайдо шуда барои шумо гуфтем ва умедворим ки видео ба шумо мақбул шудагиай. Агар ки мақбул шуда бошад, даромада лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед ва дар комментарий бинависед ки мо чиша фаромӯш кардем нагуфтем, чиша дар бораи шумо бифаҳмонем ва ҳатман насиб монда агар ки боша видеои дигар дар бораи биткоин гап мезанем. Биткоин чие, мақсад чӣ ва кадом сабаб боло меравад, кадом сабаб нархш поён меояд, ҳамаша мефаҳмонем дар бораи биткоин ва шумо бо бинависед кадом видео маълумотое ки дар шумо дар кора, мо ҳатман дар борааш видео мекунем ва то видеои оянда.